дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. имрӯз хабарҳои аҷиб дорем. моро ҳамроҳ бошед. Маурисио Почеттино гуфт ки агар Барселона ба ӯ кӯҳи тиллоӣ ваъда диҳад, ҳеҷ гоҳ ба симати сармураббигии дастаи каталонӣ наменишинад. мегӯям ин Барселона ба Почеттино чӣ бадӣ карда бошад ки мавриди нафрини аргентинӣ қарор гирифтааст? Почеттино ҳанӯз замонҳои бекориаш мегуфт ки ман сармураббии Барселона намешавам. хулас дирӯз дар як нишасти матбуотӣ боз ӯро пурсиданд ки чаро шумо сармураббии дастаи Барселона намешавед? ӯ гуфтааст ки ман дар ҳақиқат гуфта будам ки мураббии дастаи Барс намешавам ва сабабаш ин дастаи Эспаньол аст ки ман 17 соли умри худро унҷо гузаронидам. 12 сол ба ҳайси бозингар ва 5 соли дигар ба ҳайси сармураббӣ. ин бошгоҳе аст ки вақти зиёди умри ман унҷо сипарӣ шудааст. онҳо ба ман шонс доданд ки сармураббӣ шавам ва карьераи мураббигиам то ин ҳад расад. ман наметавонам ба худ иҷоза диҳам ки сармураббии дастае бошам ки рақиби азалии дастаи дӯстдоштаам аст. хабарҳо буданд ки гӯё Барс ба ман пешниҳоди ҳамкорӣ кардааст ва бовар кунед ин хабарҳо овозаи беш набуданд. мо баъзе принсипҳое дорем ки танҳо ба худамон тааллуқ дорад. бо чунин эҳсос ва виҷдоне ки дорам ҳеҷ гоҳ ба Барселона нахоҳам рафт. ҳоло дар ПСЖ ман нисбати Марсел чунин ҳиссиёт дорам ки ҳеҷ гоҳ иваз намешавад, гуфтааст Маурисио Почеттино. гумонам пушти экран ҳоло мухлисои Барс мегӯянд ки ту садсолаҳо ба мо лозим нестӣ. мардум ҳабиб ба октагон бармегардад. инро менеҷери ӯ расонаӣ кард. дирӯз дар саҳифаи твиттери Али Абделазиз хабаре пайдо шуд ки чунин навишта буд. мегӯянд ҳабиб барои рақобат бо Сен-Пьер омодагӣ мебинад. ин рост аст, иброз намудааст Али Абделазиз. қаблан ӯ ҳамеша баргашти ҳабибро рад мекард ва мегуфт ки баргашти доғистонӣ ғайриимкон аст. Кенни Флариан, равзгари собиқи UFC, дирӯз гуфт ки рӯзи якшанбе дар фазои UFC миёни равзгарону коргарон овозаи аҷибе пайдо шуд. инро ба ман нафаре гуфт ки мутаассифона номашро намегирам, чун зиёд хоҳиш кард ки номи ӯро нагирам. фақат ҳаминашро мегӯям ки ин нафар яке аз шахсони асосии ташкилоти размии UFC аст. ӯ гуфт ки ҳам ҳабиб ва ҳам Сен-Пьер тайёрии ҷиддӣ мебинанд. Сен-Пьер шахси ҷиддӣ аст ва бовар надорам ки бе ягон асос ӯ ба тамрини ҷиддӣ оғоз намояд. фикр мекунам ҳабиб низ танҳо ба хотири рақобат бо Сен-Пьер чунин ҷиддӣ тайёрӣ мебинад. ин рақобатро мо муҳорибаи тейкдаун титанҳо ном мебарем. ду аждаҳои тейкдауни таърихи UFC, гуфтааст Кенни Флариан. агар баргузор шавад, бовар кунед ҳабиб барои аввалин шикасташ таваккал мекунад. Сен-Пьер сабки рақобаташ айнан ба ҳабиб монанд аст ва оддитар карда гӯям ҳабиб бо худ ҷанг мекунад. дар бозиҳои даври муқаддамотии чемпионати ҷаҳон оид ба футзал барои соли 2022 мунтахаби Русия бо мунтахаби Гурҷистон вохӯрӣ анҷом дод. шумо ҳама ҳатто нағз медонед ки вақте бозӣ миёни мунтахабҳо мешавад, унҷо футболбозоне ба майдон мебароянд ки шаҳрванди ҳамон кишваранд. масалан Неймару Салоҳу Мбаппе ҳеҷ гоҳ дар мунтахаби Тоҷикистон бозӣ намекунанд. аз куҷое ҳастанд бо пираҳани ҳамон мамлакат ба майдон мебароянд. хулас бозӣ миёни мунтахабҳои Русия ва Гурҷистон оид ба футзал баргузор шуд ки ҷамъоҷам аз ҳар ду даста дар майдон 9 нафар бозингарони бразилӣ буданд. баъд мо чӣ хел мегӯем ки мунтахаби Русия бо Гурҷистон бозӣ кард? ҳозир ман номи бозингаронро мегӯям, кӯ бибинед ягон номи онҳо ба номҳои гурҷиву русӣ монандӣ доранд. номро бинед: Раниньо, Талес, Биньо, Элисандро, Шагиня, Сайоти. ё бинед ки миёни русҳо шумо бо чунин номҳо вохӯрдаед: Ромуло, Робиньо ё Эскердиня. магар миёни беш аз 150 миллион аҳолии Русия 6 футболбоз пайдо намешуд ки аз худи Бразилия бозингар биёрӣ? ҳарчанд онҳо шаҳрвандии Русияро гирифтаанд, вале ба ҳар ҳол номардӣ аст, ё не? вақте Месси воқеан дастаи Барсро як су гузошта ба дигар ҷо мераваду барои рафтанаш бошгоҳро гунаҳгор месозад, тарафи муқобил низ хомӯш нахоҳад буд. шаҳрномаи охири Месси аз соли 2017 то соли 2021 ҷузъиётҳоеро дар бар мегирифтааст ки мо намедонистаем. дар ин 4 сол тибқи шаҳрнома Месси бояд 555 миллион евро кор кунад. ана аз куҷо муфлисшавии даста сарчашма мегирифтааст. ҳоло қарзҳои бошгоҳ беш аз 1 миллиард евроро ташкил медиҳад ки анқариб 50% онро маошу даромади Месси ташкил медиҳад. мо бартомеро гунаҳгор карда гаштем. бошгоҳ дид ки Месси дастаро тар карда низ як саҳифаҳои ҳуҷҷатҳои шартноমাро баргардон мекунад. онҳо иддао доранд ки тибқи шартнома Месси бояд дар ин муддати 4 сол бояд забони каталониро пурра аз худ мекард. вале Месси то ҳол ба ин забон ҳатто
як калима ҳам ҳарф назадааст. пойгоҳи Элмундо расонаӣ кард ки Месси ин банди шартномаро иҷро накардааст ва бошгоҳ барои баҳсҳои пулӣ бо аргентинӣ чунин ярроқ дорад. ана дӯстон, ҷанги ҳақиқии Месси бо бошгоҳ сар шуд. оқибаташ ба хайр бошад. бозии дастаҳои Ювентус ва Интерро дидед? Роналду 2 гол зад ва бо 1 голи ҳариф туриниҳо дастаи Интерро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. бозии гузаштаи онҳо дар доираи рақобатҳои серия А низ хеле ҷолиб сурат гирифт ва Роналду 100% ҳатто кулли дастаи Ювентус ба 2 голи шогирдони Конте ҳадди 1 гол ҷавоб нагардониданд. баъдан Криштиано аз ҷониби мухлисон мавриди интиқод қарор гирифт ва ба шикояти мухлисон Роналдуро барои ҳамин гуна рӯзҳо ба Турин оварда буданд. ин шояд боис гашт ки Роналду ин навбат ба худ монанд буд ва 2 гол зад. Андреа Пирло баъдан дар нишасти матбуотӣ гуфт ки ман медонам ки Роналду барои чи аз ивазшавиаш норозӣ буд, аммо бояд ман ӯро пеш аз бозии хеле муҳими серия А истироҳат медодам. ӯ ба он хотир норозигӣ кард ки ба гуфтаҳои танқидгарон ҷавоби дилхоҳашро надод. агар ӯро иваз намекардам шояд боз гол мезад, гуфтааст Андреа Пирло. шумо медонед ки Роналдуро вақте малол кардед ба худатон душмани ашадӣ мехаред. инро ӯ гуфти Суробшоҳи Фаррухшо миллион бор ба қавли даказат кардааст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.